ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 12 майи соли 2022 1000 рубл 166 сомонӣ бо курси давлатӣ ва 167 сомонӣ бо курси интиқоли маблағи Спитаменбонк. Дар имрӯзанавормон 18 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо ҳамагӣ аз 30,000 сомонӣ сар мешаванд. 30,000 сомонӣ ин нархи 8 сотиқ замин мебошад. дӯстони гиромӣ, аз шаҳри Душанбе хона бо нархи ҳамагӣ 148,000 сомонӣ ремонтош хати ҳастак, бо нархи 250,000 сомонӣ ҳам падъабой ҳастак. хулас вариантҳои хуб бисёрай, ҳавлӣ бо ҳамроҳии магазин ҳаст ва дигар вариантҳои хуб. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хели хона шумо дар курай. бисёри бад гап намезанем, рафтем. тамошобинони гиромӣ, интернет-магазини Саломат Шоп барои занҳо либосҳои зебову замонавиро бо нархи дастрас пешниҳод мекунад. даставка доранд, ба тамоми кунҷи дунё мерасонанд. инчунин то охири моҳи майя ба шаҳри Душанбе даставка бепул мебошад. марҳамат, фурсатро аз даст надиҳед. дар YouTube каналшон Саломат Шоп обуна шавед. ссилкаш дар комментария видео. барои заказ ба рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, танҳо дар WhatsApp ва танҳо занҳо муроҷиат кунанд. Telegram ва Instagram ҳам доранд. ҳама ссилкаҳо дар комментария видео. Dom TJ тавсия метиҳад. якум хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе. як хонага бо масоҳати 25 метри квадратӣ, масоҳаташ камтар мебошад. дӯстони азиз, дар якум ошонаи бинои новостройка хона ремонт дорад. дом худаш двэтажаи дар Гипразем ҷойгир аст. аз бозори Деҳқон, яъне аз бозори Гипразем 400 метр тарафи ҳавлиҳодай. ремонташ будай, дом барои зиндагӣ тайёрай. нархи хона 148,000 сомонӣ боз савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз. дуюм хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол. 6 сотиқ замин, хона ай пенаблок сохтагия, якум этажаш ремонт дорад. документош 100%, рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. нархи хона бошад 370,000 сомонӣ мебошад. дӯстони азиз, 6 дар хона дорад. аз шаҳри Ваҳдат боз як хонаи дигар аз дӯстони азиз, хонаи рақами 5, варианти срочне. барои ҳамин ҳатман тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бустон, номи пештараш Чкаловсками, назди шаҳри Хуҷанда мебошад. дӯстони гиромӣ, ду хонага бо масоҳати 43 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои советӣ. худи бино аз 3 ошонаи иборат мебошад. ҷойгир аст дар кӯчаи Носири Хусрав 12. дари нав треза пластикӣ нав часпондагиё мегӯяд соҳибаш свет об ҳама вақта. нархи хона бошад 250,000 сомонӣ. харидори аниқ бо скидка мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, WhatsApp имо доранд. дӯстони азиз, ва боз хотиррасо мекунем ки аз шаҳри Хуҷанд хонаи фурӯшӣ ҳастак. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. вариантҳои хуб бисёрай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. ду хонага, се хонага кардагианд бо масоҳати 69 метри квадратӣ дар 15 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 17 ошона иборат мебошад. хотиррасо мекунем ки лифтош кор мекунад. хона бе ремонт, коробка перегородка кардагӣ, монтаж кардагӣ. лифто кор мекунад, ду та лифт дорад. отопления централниам гузаронтагӣ. трезош тарафи раҳи Калона ва дарёи Душанбинка нигоҳ мекунад. хона ҷойгир аст дар 63-юм микрорайон, лаби дарёи Душанбинка ва роҳи Калон. кадоме надонад дӯстони азиз, дар қафои ҳамин бино, аз қафои ҳамин бино аллакай бозори Саховат мешавад. минтақаи бениҳоят хуб аст. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 2778 мебошанд, WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ муроҷиат кунед. нархи хона 420,000 сомонӣ боз савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи тангаӣ, дачаҳои тангаӣ мебошанд. дӯстони гиромӣ, номери хона 13.
5 сотиқ замин, 3 дар хона, 1 подвал, гараж, ошхона, ҳамом, ҳоҷатхона, оғили гов ва мурғхона. Хулас ҳамаш ҳастак, ҳамаш 100% дӯстони азиз. Обуш постоянно, свет ҳам дорад. Медарои зиндагӣ мекунӣ. Нархаш 375 000 сомонӣ срочния дӯстони гиромӣ бо муомилаам дорад. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳои Россия, имо WhatsApp ҳам дорад. ҳуҷҷатҳошам 100% 3 дар хонаи зиндагӣ мекардагӣ, подвал ва гараж. Марҳамат, фикр мекунам варианти бениҳоят хуб аст, срочния аст, соҳибоша срочна сум дар кор аст. аз номи канали Dom TJ муроҷиат кунед. тамошобинони гиромӣ, чӣ хеле ки мебинед табиати хона беҳтарин мебошад. қариб 5 минут видеои хонаро дорем, лекин аз сабабе ки вақтмон кам аст, ҳамашро намондем. агар зиёдтар маълумот дар кор шавад, зиёдтар видеои ҳавлӣ дар кор шавад, ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед. имо WhatsApp рақамҳои Россия дорад, ҳамашро ба шумо роҳӣ мекунанд. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. 6 сотиқ замин дӯстони гиромӣ, боз қадди худаш магазин ҳам дорад. қолин ва пардаҳошам меистанд, яъне ҳамаш бо якҷоягӣ фурӯхта мешаванд бо нархи ҳамагӣ 230 000 сомонӣ. марҳамат, суратҳои магазин дар рӯи экран аст дӯстони гиромӣ. 6 сотиқ замин, 4 дар хона, ошхона, кухни, оғил дорад. нархаш 230 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, WhatsApp доранд. марҳамат, аз номи канали Dom TJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, кӯчаи Ленинград. 4 сотиқ замин, 4 дар хона, шкатур дорад. яке аз ҳамин хонаҳо подвал доранд дӯстони азиз. дарони қишлоқдай гирду навош маҳкам, забор, дарвозаи нав часпондагиам. хона дар кӯчаи Ленинград ҷойгир аст. нархаш бо маслиҳат мебошад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат, занг зада барои маълумоти бештар пурсон шавед. хонаи заминӣ дар ноҳияи Дағара, деҳаи Бульёни Поён. 8 сотиқ замин, 3 дар хона, 1 веранд, баня, дарунужда. нархаш ҳамагӣ 30 000 сомонӣ мебошад. ҳар як сотиқаш 3750 сомонӣ мехалтад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хонаи заминӣ дар ноҳияи 5, деҳаи Зарбдор. 12 сотиқи, 2 та заминаи сертификат дорад, ҳуҷҷатҳош 100%. дар пеши мактаб ҷойгир аст. нархаш 105 000 сомонӣ. любой вақт омада замина бинед, мегӯяд соҳибаш. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ муроҷиат кунед, боз арзон мешавад. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Гулпарвар. кадоме надонад маҳаллаи Гулпарвар, ин поёни корвон мебошад дӯстони азиз. 4 сотиқ замин, 5 дар хона. хонаҳош чӣ хеле ки мебинед ремонти хуб доранд. нархи ҳавлӣ бошад 700 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 0808 мебошанд. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ гап занед. ва дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки ҳавли подвал ҳам дорад ва ҳамин ҳавлия мо махсус навори алоҳидаш ҳам дорем. махсус сёмкаи алоҳидаш ҳастак. дар комментария ҳамин видео ман ссилкаша мемонам. кадомеда махқулай дар омада тамошо кунад. ба пурраги ҳамин хонаи фаҳмонда нишон додагем. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хурӯсон, деҳаи Меҳнат. пеши Садиқда ҷойгир аст. 8 сотиқ замин, 3 дар хона бо калидор ва боз 2 дар хонаи дигар бо калидор. 2 та баня, 1 таш дар дарун, 1 таш дар берун, 1 кухни дар берун. марҳамат дӯстони азиз, бо 1 баняи дигарам дар берун астак. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. нархи хона бошад 35 000 доллар. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. нархи хона боз савдо мешавад. аз номи канали Dom TJ чун ҳар вақта муроҷиат кунед. хонаи заминӣ дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати Сомон, Шуроби Искандар.
6 сотиқ замин, аз беғарзи хона ҳамаи чӣ дорад. 230 000 сомонӣ мебошад нархаш, бо савдо мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳои Россия имо WhatsApp доранд, рақамҳои Тоҷикистон имо доранд. срочно фурӯхта мешавад. замин, анҷомхона, оғили мол 2 этажа, навес ва ҳоҷатхона бо ҳаммом дорад. дарахтонаш ҳамаш мевадиҳанда мебошад. чойлоби ангурам дорад. битонои гирди ҳавлӣ ва времянкаҳо рехтагиай ва 2 мошин санг дорад. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар деҳаи Мавлавӣ, пешина Янги Қурғон, ноҳияи Рӯдакӣ. 2 ошёнага мебошад. дар якум ошёна 4 дар хона аст, ремонт кардагӣ. дуюм ошёна бошад бе ремонтай, як зали калоне. дӯстони азиз, метавонем перегородка карда ва чӣ қадаре ки форатон проект карда хона месозем. барои ҳамин ма махсус навистагем ки 4 дар хона плюс дуюм ошёна, чунки дуюм ошёнаш холие. ҳуҷҷатҳои хона 100%, об дар дарони ҳавлӣ, 2 та водопровод, 1 та качалка, кухни, ҳаммом, туалет алоҳида дар ҳавлӣ мебошад. ина соҳиби хонаам қайд мекунад ки харидор метавонад дуюм этажа перегородкаҳоро бо проекти худаш гипсокардонкатӣ ҷудо кунад. 4 сотиқ замин ва нархаш бошад $35 000 сомонӣ ва рубл. чун ҳар вақта дар рӯи экран, аз номи каналмон муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Пахтакор. 3 дар хона, кухни, ҳаммом дар дарунаш, подвал дорад, термиксам ҳаст, дегдонхонаам дорад. қариби 4 сотиқ замин мебошад. нархаш $350 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 64-63 мебошанд. WhatsApp дорам дӯстони азиз, боз алоҳида 4 сотиқи дигар ҳастак. рақамҳо барои тамос чун ҳар вақта дар рӯи экран. 3 дар хона бо фундаменти 3 хонаи дигар рехтагиай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара номаш Қурғонтепа, деҳаи Ғайрат. 4 дар хона, 5 ба 4 15 сотиқ замин. хотиррасо мекунем ки 4 сотиқиам алоҳида фурӯхта мешавад. хона навдохтагия ремонтош меонаҳай, туалетшам сименти байнишам ҳастак, оғилам дорад 7 метри дарозиш, 2 этажа. овам ба ҳавлӣ меравад, бо качай моторам ҳаста ки заминам ов тия мақсад. ов яке қоқ мешавад, мотор қатӣ дар дарахт ба ҳазур об метен. ҳезум дар оғил пурай. марҳамат ҷойгир аз участкаи Стаханов. ҳозир номуш Мирзо Турсунзода шудагиай. алишам мешавад бо 3 хонага ва 2 хонага. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. нархи ҳавлӣ $700 000 сомонӣ мебошад. тамошобинони гиромӣ, хотиррасо мекунем ки аз шаҳри Бохтар боз як хонаи дигар ҳастак. як хона пас нишонаш медем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, поёни Корвон. як хонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар сеюм ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 6 ошёна иборат мебошад. айни ҳол таъмир рафтеста, баъди 2 моҳ тайёр мешавад. хона ранги сурат мегӯяд соҳибаш. нархаш $250 000 сомонӣ. ҷойгир аз дар поёни Корвон, кӯчаи Семен бозор. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар. 2 хонага бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар 7 ошёнаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад. коробка ҷойгир аст дар назди бозори Фаровон. соҳибаш мегӯяд ки хонаҳои истиқоматӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас. Белый дом 15 этажа мешавад. дом элитниай дар якум этажаш ошхонаи чодак назди боғ, назди бозори Фаровон. инчунин 50% маблағро метавонед то 18 моҳ супоред. даромадгоҳ ва подъездҳои зебо. лифто 2 дона мешаванд, пассажирский ва грузовой замонавӣ бе овоз. 24 соат кор мекунад. насос, подачаи об ҳама этажда кор мекунад. гарантияш қатӣ. шахтаи иловагӣ барои кондитсионерҳо, системаи филтри об, домофон подъезда, видеонаблюдения, парковка, охрана, майдончаи кӯдакона,
чипхатӣ мешавад, ягон одами бегуна дар омада наметавонад. Сохтмонаш дар ҳолати катлаван қарор дорад. Нархи хона 213 000 сомонӣ мебошад. Ва дӯстони азиз, боз хотиррасонӣ мекунем ки пешай хона харидан аз катлаван фикр карда бад харед. Дӯстони азиз, чиба ки катлаван ҳам плюсҳои худша дорад, ҳам минусҳои худшам дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. Як хонага бо масоҳати 54 метри квадратӣ шумояро метавонед ба духонага табдил тиҳен дар 8-умо шонаи бинои новостройка. Хона бе ремонт мебошад, коробка ва ҷойгир аст дар 18-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд. Нархаш бошад 200 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад, аришам мешавад. Ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навормон. Кадоме ки навормона то охира тамошо кардагия, хоҳиш дар комментария нависен 18. мо ҳам мефаҳмем ки шумо то охира навора тамошо кардагиен ва як каме ҳам хурсанд мешем. То боздид барори кор, худо нигаҳбон.